ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон маъзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. шарҳи пурраи хабарҳо. ҳоло 67% аҳолии ҷаҳон аз технологияҳои муосир истифода мебаранд ва ин рақам ҳамасола тамоюли афзоиш дорад. ин ва дигар маълумот собитгари он аст ки иқтисоди рақамӣ дар ҷаҳон бо суръат татбиқ шуда дар муносибатҳои байналмилалӣ афзалият пайдо мекунад. дар Тоҷикистон гузариш ба иқтисоди рақамӣ бо қабулу татбиқи барномаҳои давлатӣ ва фароҳамсозии заминаҳои инфраструктурӣ амалӣ мегарданд. Наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро шарҳ медиҳад. ҳоло 22-25% савдои чаканаи ҷаҳон электронӣ анҷом меёбад. 67% аҳолии олам аллакай дар истифодаи технологияи рақамӣ муваффақ шуданд ва тақрибан 70% содирҳои кишоварзӣ дар олам ҳадди ақал аз як намуди технологияи муосир истифода мебаранд. ин нишондиҳандаи раванди босуръати рақамишавӣ дар ҷаҳон аст ва аз 2 даҳсолаи ташаккули ҷаҳонии рақамӣ ҳамчун раванди глобалии идоракунии технологӣ натиҷагирӣ мегардад. дар сатҳи байналмилалии иқтисоди рақамӣ нисбат ба иқтисоди анъанавӣ дар фаъолият афзалият пайдо мекунад. иқтисоди рақамӣ пешбурди тиҷорат, истеҳсоли мол, хизматрасонӣ ва ҳамкорӣ байни истеҳсолкунандаю истеъмолкунанда ва мақомоти давлатиро таъмин менамояд. рақамикунонӣ ҳамчун як муҳаррики нав дар рушди иқтисодиёти ҷаҳон баромад мекунад. дар сатҳи ҷаҳон татбиқи иқтисоди рақамӣ ба ҳар роҳи восита ба чандин шохисҳо баргузор карда мешавад ки аз рӯи шохисҳои маъмулан истифодашаванда дар сатҳи ҷаҳон саҳми технологияи рақамӣ ё ки татбиқи иқтисоди рақамӣ дар иқтисоди ҷаҳон аз 40 то 50% арзёбӣ карда мешавад. дар Тоҷикистон гузариш ба иқтисоди рақамӣ бо назардошти афзалият ҷиҳати ҳамкадами замон гардонидани ташаккули соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ таъмин карда мешавад. рақобатпазир гардонидани истеҳсолот ва зиёдшавии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҷанбаи муҳимтари рақамикунонӣ баҳо мегирад. имрӯз дар Тоҷикистон дар доираи ҳадафҳо ҷиҳати воридшавӣ ба ҷомеаи муосир ба рақамикунонӣ, ҳукумати электронӣ ва иқтисоди рақамӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мегардад. бо мақсади вусъат бахшидан ба раванди инноватсионӣ ва истифодаи имкониятҳои технологияи муосир, солҳои 2025-2030 дар Тоҷикистон солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардид. ҳамчунин бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хатномаи таърихии Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ таҳти унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қабул гардид. ин собитгари он аст ки Тоҷикистон дар самти ташаккули иқтисоди рақамӣ дар ҷаҳон саҳми намунавӣ дошта, афзалиятҳои он барои рушди дучанди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ва беҳбудии зиндагии мардум ҳадафмандона истифода мегардад. иқтисоди рақамӣ ҷузъи ҷудонашавандаи иқтисоди ҷаҳон шудааст. дар ин замина самтҳои алоҳидаи иқтисодиёт рушд ёфта истода, моро низ кишвари моро низ водор мекунад ки мо низ ҳамкадами ҷаҳон бошем ва кӯшиш кунем ки тамоми ҷидду ҷаҳди худро ба татбиқи ин технологияи навин равона созем. албатта дар ин самт ҳукумати кишвар ҳадафҳои худро поянда кардааст. аз қабили таъсис додани агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин татбиқи иқтисоди рақамӣ ва ҷорӣ намудани зеҳни сунъӣ дар соҳаҳои алоҳидаи иқтисоди кишвар ин ҳамчун ҳадафи стратегӣ қабул карда шудааст. маълумот, платформаҳои рақамӣ, шаклҳои нави ҳамкорӣ ва хизматрасонии интернетӣ моҳияти асосии иқтисоди рақамиро ташкил медиҳад. гузариш ба модели иқтисодӣ ба донишу навоварӣ асос ёфта, Тоҷикистонро ҳамкадами ташаккули инноватсия дар сатҳи байналмилалӣ гардонида, нақши технологияҳои муосирро дар идоракунӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар таҳким мебахшад. наврӯзшоҳи Азизулло, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор.
با مقصد بهتر نمودن حالت ملیاراتیوی زمین‌های کشاورزی در ناحیه واسع تدبیرهای سروقتی عملی گردیده ایستاده است. تا امروز اجرای مجموعه کارهای بنقشه گرفته شده از جانب مسئولان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه بیش از 70% را تشکیل می‌دهد. تفصیل بیشتر در تهیه همکارانمان. جهت بهتر نمودن حالت ملیاراتیوی زمین‌های کشاورزی از ماه نوامبر سال 2025 این جانب کارمندان اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه واسع کارهای تازه‌کنی زهبور زاکشو و تعمیر و آماده‌نمایی پایگاه‌های آبکشی ناحیه را به راه ماندند که این روند پیش از همه به تامین سروقتی زمین‌های کورم با آبی پلیزی و بلند برداشتن استحصال محصولات کشاورزی مساعدت می‌نماید. امروزها کارها در سمت آماده نمودن جویبارهای آبرسان و زهبور زاکشو به موسم نوی آبیاری در ناحیه در سطح ضروری ادامه داشته مسئولان عزم دارند که این تدبیر را در قطعه‌های معین گردیده سریع وقت به انجام رسانند. تکنیک‌ها که در حالت کارشایی هم خوب بودن، تکنیک‌های نو آمدن تا حاضر است 300 گکتار حالت ملیاراتیوی زمین‌ها در همه جماعت‌های ناحیه واسع خوب کرده شد. کوشش به خرج داده ایستادیم که موسم آبدهی نزدیک آمده است. تا امروز ما زیاده از 10 کیلومتر خطای آبیاری پورا تازه کرده با موسم آماده شده ایستادند. انجام کارهای ملیاراتیوی میتواند به حقیقی گردانیدن بازار استعماری اینچنین گذاشتن قدم استوار در تامین امنیت عضوقواری کشور زمینه مستحکم گذارد. برای در حالت خوبی ملیاراتیوی نگاه داشتن زمین‌های کشاورزی در ناحیه واسع ولایت ختلان 572 کیلومتر زبور و زاکشو خدمت میرساند که 56 کیلومتر آن را بین خوجگی و 420 کیلومترش را داخل خوجگی تشکیل مینمایند. علاوه بر این در حدود زمین‌های آبیاری شونده چاه‌های عمودی و یک آب انبار گنجایشش 17 میلیون کوب آب خدمت میرسانند. از حساب همین آب انبار که در موضع سیلبور واقع است نزدیک 4000 گکتار زمین‌های ناحیه آبیاری کرده میشوند. بابت آبیاری نمودن زمین‌های کورم آبی در ناحیه واسع حالت کاری پایگاه‌های آبکشی پیوسته تحت نظارت قرار داشته و موسم نوی آبیاری آماده می‌گردند. طبق اطلاع مسئولان میدان عمومی زمین‌های کورم آبی در ناحیه واسع 14298 گکتار را تشکیل داده 8000 گکتاری آن توسط پایگاه‌های آبکشی آبیاری کرده میشوند. باید یادآور شد که از ناحیه واسع دریای یاخسو می‌گذرد و همه ساله در موسم بهار و بارشات زیادی باران سطح آب این دریا بلند گردیده ساحل‌ها را رخنه می‌نماید که در نتیجه احتمال رسانیدن خسارات به میان خواهد آمد. با این در نظر داشت تدبیرهای ساحل مستحکم کنی در موضع کوچه‌باغ دهات خدای رجب با استفاده از تکنیک‌های پراقتدار معلومی تازه دارد. مسئولان تلاش ورزیده ایستادند که هر چیز زودتر کارها را به اتمام رسانند و در پیشگیری از آفت طبیعی سهمی ارزنده گذارند. انور سید علیزاده، سعید حامدی شریف، ناحیه واسع، اخبار. бориши борону барфи рӯзои охир ва фаромадани тарма ҳаракати воситаҳои нақлиётро дар мавзеъҳои кӯҳӣ ва шоҳраҳои кишвар душвор гардонидааст. ин шабу рӯз дар масири душанбе чаноқ борону барфи бошидат борида тармафароӣ дар ин масир ҳар лаҳза ба қайд гирифта мешавад. давоми рӯз дар шоҳроҳ зиёда аз 10 тармаи хурду калон фаромадааст. масъулини ширкати Innovated Road Solutions дар ҳамкорӣ бо кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ барои бартараф намудани ҳолати ба амаломада ва таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт тадбирҳои саривақтиро меандешанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. тармафароӣ дар масири душанбе чаноқ бештар аз километри 48 то 71 километр ба қайд гирифта мешавад. ҳарчанд барои рафъи ҳолати мавҷуда масъулон корҳои шабонарӯзиро дар ин шоҳроҳ анҷом медиҳанд, вале ҳамоно бо сабаби боришоти пайвастаи борону барф ҳолат боз ҳам мураккабтар мегардад. танҳо дар давоми як шабонарӯзи охир зиёда аз 10 ҳолати тармафароӣ ба қайд гирифта шуд. новобаста аз он ки барои пешгирӣ аз хатар ва таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар 23 километри шоҳроҳи душанбе чаноқ долонҳои зидди тарма мавҷуд аст, аммо дар баъзе қитъаҳои роҳ тармафароӣ ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт душвориҳоро пеш меорад. бо мақсади бартарафсозии мушкилоти мавҷуда ва таъмини бехатарии ҳаракати воситаи нақлиёт бо кори вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ташкил гардидааст ки тадбири мазкур дар танзими ҳаракати воситаи нақлиёт ва бехатарии шаҳрвандон мусоидат хоҳад кард. мо ҳамарӯза кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ барои бехатарии амнияти шаҳрвандон ба шоҳроҳи душанбе хуҷанд сафарбар карда мешавад. аз тамоми шаҳрвандон ва ронандагон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми сафар баромадан дар ин минтақаҳо бо диққати эҳтиёткорона бошанд.
барои бартараф кардани тарма аз роҳ ва таъмини ҳаракати бемамонияти воситаи нақлиёт кормандони ширкати Innovative Old Solutions дар ҳамкорӣ бо кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти шабонарӯзӣ намуда истоданд. ҳолати ба амал омада бояд масъулияти ронандагону мусофиронро барои худдории муваққатӣ аз ин роҳи автомобилгард дучар намояд. сарфи назар аз имконоти муҳайё буда ҳолатҳои эҳтимолии мавсимӣ водор менамояд ки ронандагону мусофирон безарурат ба сафар набароянд. мавзӯи дигар, кулолгарӣ яке аз қадимтарин ва арзишмандтарин ҳунари мардумӣ ба шумор меравад. дар шаҳри Турсунзода бо мақсади рушди кулолгарӣ ва ҷалби ҷавонону наврасон ба омӯзиши ин ҳунар тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус омода гардидааст. дар ин коргоҳи ҳунармандии кулолгарӣ бо таҷриба Фозил Носирзода аз гили табиӣ бо истифода аз чархи кулолгарӣ зарфҳои гуногун, косаву табақ, кӯза ва дигар ашёҳоро омода менамояд. ҳар як маҳсулот бо нақшу нигори миллӣ оро дода шуда бозгӯи фарҳангу тамаддуни тоҷикон мебошад. ин ҳунарманд зиёда аз 30 сол мешавад ки ба кулолгарӣ машғул аст. ҳоло даҳҳо ҷавонону наврасонро дар ин рӯҳия тарбия менамояд, то ки оянда анъанаҳои аҷдодиро ҳифз намуда ҳамзамон бо тарҳу услубҳои муосир маҳсули дастони худро омода созанд, зеро имрӯз талабот ба маҳсулоти дастӣ зиёд шудааст. تعداد شاگردانی که در اینجا به مشغولیت‌ها فرا گرفته شدند اینها شوقمندان این هنر همچون شاگرد آموزم کوشش میکنم که نزدیکی این هنر را به کلیه آموزم و در آینده دوام دهنده این هنر باشم. رشد هنری کلولگری نه تنها احیای عنعنه‌های ملی بلکه تأسیس جایهای نوی کاری و تقویت اقتصادی محلی را نیز تامین می‌نماید. با این مقصد مسئولین آینده سمت فعالیت خود را رشد داده من بعد نیز جوانان را برای از خود نمودن هنری کلولگری تربیت می‌نمایند. бо мақсади беҳтар намудани вазъи экологии маҳал, пешгирии таъсири омилҳои манфии табиӣ ва фароҳам овардани муҳити солим барои зиндагии сокинон дар гӯшаву канори кишвар пайваста тадбирҳои созанда роҳандозӣ мегарданд. дар ҳамин замина дар ноҳияи 5 иқдоми оммавии ниҳолшинонӣ баргузор шуд ки мақсад аз он сарсабзгардонӣ ва таҳкими тавозуни экологӣ мебошад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бо назардошти мавсими мусоид дар ноҳияи 5 маъракаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид ки ҳадафи он беҳтар намудани вазъи экологӣ, сарсабзу хӯрам гардонидани маҳалҳои аҳолинишин ва ободу зебо намудани муҳити зист мебошад. ин иқдоми оммавии экологӣ дар доираи сиёсати давлатии ҳифзи муҳити зист роҳандозӣ шуда ба таъмини рушди устувор ва ҳифзи табиати маҳал равона гардидааст. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун татбиқкунандаи сиёсати давлатӣ дар соҳа ҷиҳати амалӣ намудани барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 дар саросари кишвар тадбирҳои муассир андешида иқдоми ҷумҳуриявии ниҳолшинониро роҳандозӣ намудааст. маъракаи ниҳолшинонӣ дар ноҳияи 5 низ ҷузъи муҳими ин ташаббуси умумии миллӣ ба ҳисоб меравад. ин тадбири экологӣ бо ташаббуси бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ баргузор гардида дар он масъулин, кормандони ташкилоту муассисаҳо, сокинони ватандӯст, ихтиёриён ва дӯстдорони табиат фаъолона иштирок намуданд. дар ҷараёни чорабинӣ дар ҳудуди ҷамоати шаҳраку деҳот ва канори роҳҳои мошингард ҳазорҳо бех ниҳолони ҳамешасабз ва сояафкан аз ҷумла арча ва павлония шинонида шуд. ба гуфтаи мутахассисон интихоби чунин навъи дарахтон бо дар назардошти иқлими гарм ва нисбатан хушк будани ноҳияи 5 сурат гирифта онҳо бо устувории баланд, афзоиши босуръат ва қобилияти тозакунии ҳаво аз чангу ғубор фарқ мекунанд. қобили зикр аст ки чунин чорабиниҳои экологӣ дар ноҳияи 5 ба болоравии маърифати экологии аҳолӣ, таҳкими ҳисси масъулиятшиносӣ нисбат ба табиат ва фароҳам овардани муҳити мусоиду устувор барои наслҳои оянда мусоидат намуда саҳми арзандае дар ободонии маҳал мебошад.
бинандагони гиромӣ, акнун мутаваҷҷеҳ бошед ба хабарҳои хориҷи кишвар. Бар асари офати табиӣ дар Фаронса қайиқҳо ғайқ шуда, дарахтони бисёр решакан шуданд. Португалия давоми чанд ҳафтаи охир аст ки дучори обхезиҳо ва тӯфонҳои пайдарпай мебошад. шаҳри ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. тавре қаблан иттилоъ додем давоми 2 рӯзи охир Мадагаскар дучори тӯфони Гезани аст. тибқи иттилоъи мақомоти маҳаллӣ тӯфон харобиҳои зиёдеро ба бор овард. сокинони баъзе минтақаҳои кишварро ба ҷои амн кӯчониданд. 36 нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта, зиёда аз 6870 нафар хонаҳои истиқомати худро тарк намуданд. тибқи иттилоъи дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои башардӯстона, ин дуввумин тӯфон дар Мадагаскар мебошад. боронҳои пайдарпай дар Португалия харобиҳои зиёдеро ба бор овард. аз сабаби баланд шудани оби дарёҳо сокинони баъзе минтақаҳоро ба ҷои амн кӯчониданд. тибқи иттилоъ сатҳи дарёҳо хеле баланд шуданд, роҳҳои баъзе минтақаҳо зери об монданд. мақомот сокинонро аз обхезии нав ва номусоид омадани боду ҳаво ҳушдор медиҳад. дар Фаронса тӯфони Нилс ба минтақаҳои ҳавзаи Аркашон зарари ҷиддӣ расонид. дар натиҷа қайиқҳо ғарқ шуда, дарахтони бисёр решакан шуданд. дар баъзе минтақаҳо роҳҳои мошингард қисман хароб гардиданд. мақомоти маҳаллӣ ба сокинон ҳушдор медиҳанд, ки чунин вазъият давоми ҳафта ҳамоно боқӣ мемонад. 11-12 феврал дар шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор гардид, ки дар он 200 нафар варзишгар аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. мусобиқа аз рӯи 10 вазн доир шуда, ғолибон муайян гардиданд. аз раванди баргузории мусобиқа Раҳматшоҳи Обид гузориш медиҳад. рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 бо шукӯҳ шомати хоса ва дар ҳузури тамошобинони зиёд доир гардид. рақобатҳо ҷолибу диданӣ ва натиҷаҳои ғайриинтизор ба вуқӯъ пайваст. Муҳаммадшариф Нажмиддинов аз дастаи шаҳрноҳии тоби марказ аз худ малакаву маҳорати баланди технику тактикӣ нишон дода, бар ҳамаи ҳарифонаш дастболо шуда ба финал баромад. дар сабқати финалӣ Муҳаммадшариф Нажмиддинов Субҳиддин Халилзодаро аз вилояти Мухтори Кӯстони Бадахшон бо чанд усул мағлуб карда чемпиони Тоҷикистон гардид. Ҳақназар Назаров аз дастаи шаҳрноҳии тоби марказ шаҳри Ҳисор дар финали вазни 86 кило бо Беҳрӯз Имомов аз дастаи вилояти Мухтори Кӯстони Бадахшон бо ҳам вохӯрданд. Ҳақназар Назаров бо истифодаи чанд фаннуни зебо ҳарифро ба душмона хобонда, бо имтиёзи ҳалол пеш аз муҳлат ғалаба карда чемпиони Тоҷикистон шуд. ҳунарнамои ин ду паҳлавонро бо кафкубиҳои бардавом тамошобинон истиқбол карданд. имрӯз ман тавонистам ки бо 5 ҳарифи худ дастболо шудам, сатор ҷои аввал шудам. ҳарифон бисёр сарсахт буданд, мусобиқа бисёр дар як сатҳи баланд гузашт. ман тавонистам ки бори нуҳум дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни калонсолон чемпион шудам. Муҳаммад Иқбол Тошев аз дастаи вилояти Истуқ дар финали вазни 95 кило бо Тӯйчибек Шарипов аз дастаи Душанбеду рақобати тӯлонӣ анҷом дода, бо усули сари китф ҳарифро ба ду шона хобонда, бо имтиёзи ҳалол ғалабаи соф ба даст оварда чемпиони Тоҷикистон шуд. паҳлавони сангинвазни тоҷик Шарифҷон Наздиев дар финали вазни беш аз 95 кило бар Хуршед Маҷидов бо Аксу Амар ҳарифро ба ду шона ҳаво дода, бо имтиёзи ҳалол ғалаба карда чемпиони Тоҷикистон дар соли 2026 гардид. имрӯз тайёрии мо хуб буд. рақибон барои мо на он қадар мушкил афтонданд. ба осонӣ хушбахтона тавонистем ки ба ҳама ҳарифон ғолиб бароем ва сазовори медали тилло гардем. дар фарҷом ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқа медал ифтихорномаи Кумитаи кор бо ҷаноби варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи гӯштингирӣ тақдим гардид. маъруди зикр аст ки ғолибони чемпионати Тоҷикистон дар ду мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ҷоми раиси шаҳри Душанбе ва чемпионати ҷаҳон шарафи кишварамонро ҳимоя хоҳанд кард. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хона буду сарбаланд бимонед.